дар дарси имрӯза як савол аз се кунҷаҳо дорем. Дар се кунҷи чӣ хеле мебинед ду кунҷ дода шудааст, як тараф дода шудааст ва аз мо мехоҳад тарафи АБ-ро ёфтан. Пес аз ин саволро кор кардан мо бояд ба хотир биёрем ду чиро бояд ба хотир биёрем. Яке аз онҳо дар бораи тригонометрия синус аст. Бинем ҳозир дар як се кунҷа се тараф дода шуда ва се кунҷ. Ҳар се тарафҳо ва кунҷҳо ҳархелаанд. Байни ин тараф ва кунҷҳо алоқа аст. Тарафи А ва кунҷе ки ба он нигоҳ мекунад, тарафи Б ва кунҷе ки ба он нигоҳ ва С ва кунҷе ки ба он нигоҳ мекунад. Чӣ хел алоқа аст? Касри А тақсим синус А баробар аст ба Б тақсими синус Б ва С тақсим синус С аст. Дигар чӣ бояд ба хотир биёрем? Ин суммаи кунҷҳои даруни се кунҷа, яъне А ҷамъи Б ҷамъи С бояд ба 180 градус ҳамвақт баробар бошад. Ду ин чиро чӣ хеле ки ба хотир овардем, акнун метавонем мисолро кор кунем бо ёрии ҳамин ду қоида. Саволро бо як бори дигар ба хотир биёрем. Бинем ин тараф аз мо мехоҳад x бимонад ва сеюм кунҷро ёфта метавонем. Ин чанд? 45 градус аст, чунки суммаи кунҷҳо ба 180 градус баробар аст. Акнун синус, қоидаи синусро истифода мебарем. 15 кунҷе ки ба он 60 градус аст. Ин баробар аст ба тарафе ки аз мо мехоҳад, ин x ва кунҷе ки ба он нигоҳ мекунад, синус 45 градус. Пес саволро кор кардан, албатта мо бояд донем синус 45 ва синус 60 ба чӣ баробар аст. Ин яъне айзод бояд донем ё аз се кунҷаҳои махсус ёфта метавонем. Ба ҷойашон нависем. Чӣ мешавад? 15 тақсими решаи 3 тақсими 2 баробари x тақсими решаи тақсими 2, яъне 2 ба боло агар равад 30 тақсими решаи 3 баробар аст ба 2x тақсими решаи 2. Баъд инҳоро зарби таносубӣ кунем, яъне 30 зарби решаи 2, 2x зарби решаи 3. Баъд ин x-ро муодилаи сода аст ёфта метавонем. Яъне x баробари ҳамин аст. Лекин дар ҷавобҳо чӣ хеле ки мо дида бошем хеле ҷавоб нест. Албатта мо ин касрро бояд сода кунем ва агар сода кунем ба 5 решаи 6 баробар. Чӣ хел сода шуд? 30 тақсими 2 15 аст ва дар махраҷ ҳам вақт реша набояд бошад. Яъне сурат ва махраҷро бо решаи 3 агар зарб кунем, мо ин ҷавоби содаро ба даст меоварем. Ва ҷавоби охирини мо x яъне AB баробар аст ба 5 решаи 6 аст.